Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаен хубаен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз бекортар шудем, барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. бисёртар бардуро дар WhatsApp ма хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон роӣ кардагиан. ҳозир анвора бардуро барои шуморо нархошона гап мезанам. марҳамат, видеои имрӯзаро то охирша тамошо кунен. боварӣ дорам ки ай ҳамин видео ягон хонаи заминӣ ё квартираи арзон мехаренда, барое ки нархошон арзонтар бардуро тамошо кунен. аз куҷое ки хона дар курай, дар комментария бинависен. ман арзонтар ёфтам, барои шуморо реклама мекунам. ва бародарҷоно, касе ки хонаҳай мошина чизе ки барои фурӯш дорен, метавонен ки дар инами рақамҳои десен тариқи имо WhatsApp дар мо равон кунен. мо барои харидоро чизе ки роӣ мекунен, рекламаш мекунем. ҳамун як дона лайки бепла аётон наброрен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. рафтем ака. бардорои азиз, 1000 рубли урусӣ баробар ба 150 сомониву 14 дирам. дӯстони азизам, ака мегзарем ба якум эълони имрӯза. бо диққат хишру ака гӯш кунем бардуро. квартира фиши бардуро қарор дорад дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Ламанос, доми 15. як хонага дар 2 этаж қарор дорад, 42 квадратни метрай. хона ремонт дора, овсвет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, трезош бардуро пластика часпондагӣ, дари берунаш оҳанияй. нархша 190 000 сомонӣ мега, арзон мешава бардуро. 1 миллион 260 000 рубл мешидай, 16 800 доллар. бешқи квартираи созае. як хонага дар шаҳри Бохтар, тарафи Ламанос шуда. харидоро занг бизанен, урусиву долларш бо дар бари экран навистагиён. дӯстони азизам, ака мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. ин хонаи десем бардуро заминие қарор дорад дар ноҳияи Фархор, калхози Калелин. қариби роҳи Калон, 8 сотиқ замин, 3 дархона, 2 хонаш бардуро ремонташ тайёрай. баня дар дрыншай, ремонт дора, овсвет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, ҳоҷатхона, анҷомхона дора, гирдихона маҳками хушрӯ кардагиан. ана нархша бардуро ва хоҳарои азиз 120 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен, арзон мешава. бешқи пулш созае. ин пул мешид ози мехаридамаш, бовар ки 798 000 рубл мешидай, 10 600 доллар. хаюқа намешава бардуро ба фигирам. ина номерои телефонаш, занг бизанен, имо WhatsApp ҳама чира дора. дӯстони азиз, лайкҳоро биҷиқена. дар ин видео квартираҳои фурӯшиам ҳастай, бароям бо диққат то охирша тамошо кунен. дӯстони азиз, хонаи десен заминие қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушониён, ҷамоати Сарвари Истиқлол, маҳаллаи Янгиёлда будай. 8 сотиқ заминда 5 дархонаи фасон кардагиане ки бардуро оли суратҳои даруни хонаро бинен, чихе фасонай. хулоса 5 дархона дорад, 4 дархонаш ремонт кардагиай. овсвет ҳаст, ҳуҷҷатош қарораш техпаспорт дора гуфтесай. нархша 240 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошен, бо савдо ҳам мешава. 1 миллион 598 000 рубл мешидай, 21 200 доллар бардуро. ина номерои телефонаш ҳастай, WhatsApp ҳам дора бародарҷоно. метавонен ки маълумоти бештара занг бизанен ё WhatsApp шуда бинависен. дӯстони азизам, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. бардори хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Айшаҳло болотарай, тарафи Виён. касе ай қирғанен, 5 сотиқ заминда 3 дархона кардагӣ, ремонташ шкатураш кардагиай, свет дора бардуро, овуш качаяй. ҳуҷҷатош 100% гирдихона маҳкам, дарвоза дора гуфтагиай, санг қим доштай. нархша 130 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. бешқи мисол нархаш созае 130 000 сомон, мақсад шаҳри Бохтар, камтарак мисол Айшаҳло болотараш будай. хоб бардуро рублша гап мезанам, 866 000 рубл мешида, 11 500 доллар. ина видеоша тамошо кунем, бози суратшам мондагиам. имо WhatsApp дора, ина номерои расияшам ҳастай.
дӯстони азиз аз куҷо хона дар кора дар комментария бинависен. Дар видеои пешиная бародар нависта буд ки ай шаҳри ваҳдат ягон хона биё бардурои ная хонаи арзон дар мароӣ кардан хушугӯш кунен. Хонаи фишӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат пасёлкаи нав пеши раи калон дабудай 10 сотиқ замин дар хона ва як кайлдор дора. ремонтиш миёнаи овсвет ҳаст, ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ, дар трезош бардуро часпондагиай, мақсад ами я рангаш мекунӣ ва медурои зиндаги кардан мегирӣ. Дарвозаи қимат часпондагиан қим, санг, семенблок дора. Нархша 125 000 сомонӣ мега бо арзонам мешава. Бардуро қариб 1 миллион рубл мешидай 13 200 $. Харидоро занг бизанед. дӯстони азиз мегзарем ба шашум эълони имрӯза. бардурои квартире десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Яххонага дар 1 этаж қарор дорад 30 квадратни метрай. Поёни Саховат гуфтаги автосентр. Дом бардуро навастройкаи хона без ремонт коробка. Соҳиби квартира мега ки ов, свет, канализатсияи шаҳрияй, туалет ва наш ҷиддоай, ҳуҷҷатош 100%, шкатур монтаж карда метиҳем гуфтаги, пули техпаспортчан худамон медиҳем гуфтаги. Бардуро назди роҳи калон ҷойи хуб, нархша 135 000 сомонӣ мега. хулоса ба фикрам бардуро ҳамаша карда медодиян 135 000 сомон яххонага дар шаҳри Душанбе, русиву долларш дар бари экран навистагиён. дӯстони азизи квартире десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Яххонага дар 4 этаж қарор дорад 35 квадратни метр бардуро. Шаҳри Хуҷанд 31 микрорайонош дабудай, домои пешинаи хона ремонт доштай. Соҳиби квартира мега ки срочна яххонагаи фурӯшӣ дар 31 микрорайон 4 этажиш дай ремонташ нав кардагием ва панели дом будай. Бардуро нархша 180 000 сомонӣ мега, мумкин арзонам куна. 1 миллион 200 000 рубл мешидай 15 900 $. номерои телефонаш ҳастай, номерои Тоҷикистонай. касе харидори аниқен занг бизанед. бардурои азизам мегзарем ба 8 эълони имрӯза. агар лайк ҷиқидагӣ набошен аму як дона лайки бепала биҷиқен, касе меҳмонен подписатсия кунен. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. бисёр там нависта будем ки ай шаҳри ваҳдат ягон квартира биё. бардуро дар шаҳри ваҳдата яххонага дар 3 этаж қарор дорад 25 квадратни метр, домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки салом алейкум, ана 3 этажда дар доми 5 этажа будай. мақсад бардуро дом 5 этажа будай, и хона дар 3 этажаш қарор доштай. нархша 149 000 сомонӣ мега, арзон мешава. русиву долларш бардуро дар бар экран навистагиём. касе харидорен маълумоти бештара занг бизанед. бардурои азизи доме хушрӯе десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. Диххонага дар 2 этаж қарор дорад 64 квадратни метрай. дом бардуро навастройка будай, хона без ремонт коробка. соҳиби квартира мега ки бино дар назди ана ҳайкали модар қарор дорад. дом бучидагӣ метавонед ремонтро сар кунед. мақсад бардуро пула метиҳу ремонтша мекунӣ, медурои зиндагӣ мекунӣ. пеши ҳайкали модар ноҳияи Ёвон. нархша 220 000 сомонӣ мега. диххонагай. русиву долларш дар бар экран навистагиём. харидоро занг бизанед. дӯстони азиз мегзарем ба квартираи навбатӣ. ин квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, яъне ки Ленский район пештара. диххонага дар 2 этаж қарор дорад 47 квадратни метрай. домои пешинаи хона ремонт кардагӣ будай. соҳиби квартира мега ки срочна диххонагаи фурӯшӣ ҳамаи условиёш ҳастай, мақсад свет, ов ҳамаш ҳастай. конкретни харидоро занг бизанен, биёен ай пеш хонара бибинен, баъд мисол арзон мешава. алиша мешида бардуро хай навистагӣ нест, ба чӣ алиш мекунам. номерои телефонаш ҳастай, занг бизанен. хулоса квартирара диххонага 170 000 сомонда бихаренша. дӯстони азизи квартире десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. диххонага дар 1 этаж қарор дорад
квадратш нависагинес бардро бахшиш ана домои пешинаи хона ремонт кардагие мега. Соҳиби квартира мега ки дар маркази шаҳри Кӯлоб ҷойгир будай дар 10 микрорайон доми 37 пеши Натарус дар наздики хона дута мактаб ва садикам ҳастай. Нархша 165 000 сомон мега, арзонам мешава, алиша мешидай. 1 миллион 100 000 рубл мешидай, 14 600 $. касе харидор боша бо ба телефон дига маълумотоша мегирен. гуфтагиай харидоро занг бизанед. дӯстони азизам, мебояд навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аз куҷое ки хона замин квартира намондум дар комментария бинависен. яке мада арзонтар роӣ кардан ё ки ма арзонтар ёфтам барои шуморо реклама мекунам. ва касе ки то охири видеоро қатима тамошо кард дар комментария рақами 5 бинависен, мақсад баҳои 5 бигзорен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден. ва агар бардоҷону имконият боша ҳамин видеои мо да якта лайка бизанена ва битонен ҳамин видеоро дар имо чи сайте дорем падилитса кунен. раҳмат барои дастгиритон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтарин менависен, мисол гапҳои беҳтарин менависен. бо мо хеле хирсанд мешавем, бардро ярӯзпасай дурӯзпасай наворҳои хуб мекунем барои шумора. خب بار دیگر رحمت برای دستگیریتان دوستان عزیز. تا ویدیوهای آینده خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه. در کجای هستین بردرختانه احتیاط کنین. خیر.